ассалому алайкум дӯстони азизи ман, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. дӯстони азиз, имрӯз тарзи тайёр намудани торти панчоро барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозимаи 5 дона тухм, каме намак пошидагим болои тухмда ва 10 қошуқ орд, 1 қошуқи калон разрехлитил 10 грамм, ба граммша менависам духтаро описанида. 1 пачка какавои кент 25 грамм дора, 1 пачка какавои кент, салафаниш хеле коробкагиш не, баъд равған 5 қошуқ равғана ва 3 қошуқ сметана. духтаро граммош қатъиан менависам, кадоме ки тарозу дора бо тарозу чен кунен, кадоме ки надора ба қошуқ тайёр кунен. аввал тухмро бо намак ба миксер лад мезанем 1-2 дақиқа, баъд шакарро ҳамроҳ карда кам кам то сафед шуданаш. ана бихел объем метия баланд меша. ана духтаро бинен чӣ хел объем додестай. дар дигар коса гирифтам барое ки беҳад баланди бад шуд, кофтан қин мешава. 10 қошуқ орд бо ҳамроҳи какао ва разрехлитил дар як косаи дигар ҳамаша аралаш карда монда будам. гирифта бо элакча бехта 3 бор ҳамроҳ мекунем. амхел элакча карда мекобем бо ҳамин лапатка. равған ва сметанаро баъд ҳамроҳ мекунем. аввал камтар ба орд мекобем. ҳал ки шуд, теста қариб тайёр шуд, аввал равғанро ҳамроҳ мекунем, баъд сметанаро мекобем. ҳамаш ҳал мешава. дар ҳарорати 150 градус дар байни духовка мепазем духтаро. баъд савол дода будем ки дар вентилятор мепазанд. не, вентиляторда бисквита намепазанд, бе вентилятор. анами қолабака ма проверка кардам, харида будам, истифода набурда будам. бе фольга гуфтам як бор пазм ку чӣ хел мебиёя ки бе фольга мебуромада. ина бинен ровни нестай ҳами қолаб худаш, агани оҳани вазбинай, агар ровни мебуд намебуромад. хай проверкаш ки кардем, фаҳмидам. анам хел омад духтаро бинен. бисквитмон 5 дона тухм қатъи бисквити калон омадагия иҷада. мулоим беҳад бисквити нағз, баъди и шифонови бисквитай духтаро, беҳад бисквити ҳам бамазай, ҳам мягкӣ, ҳам объемуш намешина. агар ҳамин рецепти ма қатъи кунед, умуман объемуш намешина, баландиша бинен. ба 5 дона тухм ки тухмоуқа калонам набуданд, тухмои нормални буд. беҳад бисквити зур омадагия. тайёр кунем, пушаймон намешавен. ба ин метонен ки шумо торти шахмдам тайёр кунен, шахмада шоколадниша ба ҳамин кунен. дига хел трайфлда, дига хел тортодам мешава. беҳад бисквитиш хали сочния, бисквити қоқ нестай духтаро, аҷоибот мешава. барои кремаш қаймоқ гирифтам. қаймоқҳои 200 грамма 3 та ҳамроҳ кардам 600 грамм ва камтар 200 миллиграмм аз ҳамин қаймоқи шеф дукат. ҳамаша ба миксер задам, ҳамаш дар ҳарорати хунукӣ буданд ва 1 пиёла сугӯшони молоко. ҳамаями занҳо орзу доранд ки ҳар моҳа маоши худшона дошта бошанд, аз ҳеҷ ки муҳтоҷ набошанд. тамоми орзуҳое ки мо занҳо дорем мехоҳем ки худмон амалӣ созем. танҳо ширкати атомӣ ба мо шанс додагия. беҳтарин шансай духтаро аз даст надиҳен. дар ширкати атомӣ маош аз 100 000 рубл боло мебошад. агар кӯшиш кардем, боз болотар меравем. ба звания мастер продажа ки рафтен, ҳар моҳа маоши худон аллакай мешава, ҳар моҳ маош мегирем, путешествия меравен. беҳтарин шанса. тамоми шансҳои беҳтарина додагия. шумо фақат кӯшиш кунед, дароин регистратсия шавен. номерои дар рӯи экран мондагии группаи беҳтарини апай шаълоай шабнамда муроҷиат кунед. регистратсиятон мекуна. ҳамаи кора ба нозукиёш аввал мефаҳмона. маъқул шуд кор кунен. танҳо як структура месозен, 2 одам мебиёрен духтаро. бо 200 сомон шумо 6 мода як бор харид мекунед. 200 сомон тамом кора пеш мебарен. маҳсулотош беҳтарина дар ин ширкат. тамоми ҷаҳонда номери 1 рафтистай маҳсулотош. дору дора, доруҳои гиёҳӣ дора, косметикаҳои беҳтарин дора. шумо мехоҳед барои худтон харидорӣ мекунед, бо нархи арзон хариду фурӯш надорад духтаро иҷа. фақат
як бор харид мекунен кора пеш мебарен. Номерода муроҷиат кунен, ҳамроҳи Шабнам кора пеш барен. ана михел пишевой пакет мекунем. Дар ҳамхали косаи шишагӣ боша, фарқ надора пластмассӣ боша, начинкаш бо гелос мешавад. бисквитмонам бурида тайёр мондем, кремам тайёр шуд, аллакай мечинем торта. камтар крем мекунем ҳамаи ҷошта, барое ки вақте ки аз қулабаш бировардем болош крем кардагӣ боша, анами якум слоиш ҳамин мешава, крем кардагӣ мемонем. бисквитҳои буридагиро анамихел мечинем, баъд начинкаш гелос мешава. ман гелосҳоро ҷудо карда донаоша гирифта ҳамихел свежеша мондам. шумо метонед ки ҳамаи гелоса ҷем тайёр кунен ё ягон ҷеми дига дошта бошен, фарқ надорад. духтаро начинкаш бо хости дили хитонай банан метонед, беҳад бо бананам болаззат мешава, клубника, чӣ мевае ки дошта бошен мешава. ман бо ананасам кардагим, дар ҳамин канал ҳастай. чанд сол пеш торти панчора кардам, бо ананас кардагим, фарқ надорад. ман худам бо гелос кардам, бо олуча мешава. анамихел қабат ба қабат мечинем, начинкаҳошам мемонем, крем мекунем аз ҳама болош, баъд калон буридагиам хел бо шакли чоркунҷа ҳамура дар ҳама болош мемонем. бо пишевой пакет мепечонем, дар холодильник мемонем, меиста чанд соат. агар шаб кардем саҳар мегиренша. питатса мекуна, аҷоибот торти болаззат мешава. ороиши болоша бо глазури тайёр доштам, бо ҳамо шоколадни глазур ороиш додам. шумо метонед ки шоколада тиёрка кунен мешава зӯшони молокоро бо ҳамроҳи какао болош дам хел ороиш диҳен. ин вариантам беҳтаринай. дӯстони азиз, прогулка биромадем бегаҳида, рӯзона гарм буд, салқинӣ биромадем, қати кӯдако гаштаистем. гулакора дидам, ҳамха хушрӯ пеши гайда мединистути нав сохтагида, ҳамха гулзорӣ хушрӯ ҳамаш.
اینجا بگایده салқинак я ҳавои тозаи қаброем гуфтум гардем рӯзона гарм буд ҳамин рӯз бо чизе шуд ки ҳамин як дои мо свет надошт тамом ҳама иҷо дошта ҷоиш сӯхтак чӣ хеле ки то бегара свет набуд гарм мебуд якбора хона ки хеле бекондитсионер намешава аллакай гарм бачдаге буҷода ов буда амихе салқинак шро наша ободӣ раҳрӯвакора бине раҳора руфтест я тозагира дар миша мекунанд салқинида ҳама тоза ҳайра бине як чи нест ҳама хушро наи донишгоҳи давлатии тиббии тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибни Сино Зайнаб бекор монда Зайнаба нишон тия мегӯи на биё иқа гаштем прогулка кардем бефара шудем омадем бошиштем ина пеши газонода ҳавом қа салқин маҳқул шуд ҳавои рӯз рӯзонаш гарму шабиш салқинак тамом тобистон сар мешавад намиҷа парк духтаро баъд савол додем барои ҳамун замин ҳавлӣ ки хонаи хуштомандма ҳамунҷара заминша 6 сотиқаш $10,000 буд ака ҳозир намедонем ки мисол ҳастай заминои фурӯшӣ хеле наздикиёшон данестай агар ки мумкин кӯчаҳои дига кӯча ушда боша мумкин боша ака ҳоле ҳамаро уҷара намешиносем намедонем набудан хела дар уҷа ҳамин чӣ ки зиндагӣ намекард уҷа фақат барои ҳамин тобистоно айнами ҳавои гармида меравӣ как дача бори дам мегирӣ мебиёям хали зимистон уҷада ҳеч ки зиндагӣ намекунам нархи заминша пурсиден ҳамо 6 сотиқаш $10,000 будай ака бо хай нархҳо ҳар рӯз ҳар хел мешавад ҳар сол дигар мешавад инам хел як подписчик пурсида буд дар ӯ видеорам дар ин видеорам ман фаҳмидам баъд ина ҷавобша гуфтам иҷа барои кӯдакҳо мева реза кардам ки ба роҳат бихӯранд баъд ай берун омадан буд мева бихӯрану баъд хоб мераванд зардолу буромадай дӯстони азиз ҳоли зардолуи хеле зарди хушрӯ наёфтам чанд бор мегирем ам хеле сабзай баъд видеои пешина да гелоса пурсидан ҳо гелос ҳастай духтаро гелос буромадай бисёр духтаро тарзи тайёр намудани чагалдак як хоҳарак хоҳиш карда буд ина барои шумо пешкаш мекунам ба мо лозимай оби гармакда як қошуқча намак ҳамроҳ мекунем орд дрош ва орд як қошуқчаи дига дрош ва ордро ба чашм мебинем бинем хамир то чанд қадар сахт шуданаш ман орд ҳамроҳ мекунам ба қошуқ мекобам ба даст намекобам барое ки беҳад хамири мулоимак бояд биёя амихел ба қошуқ ҳамроҳ мекунем орда ғавси хамирро барои шумо ҳозир нишон медиҳам чагалдакҳое ки пеш мекарданд аз ҳамин ритсепт мо майма мекард оч ҳам мекард хонагиҳои мо ҳамин тайёр мекардам ман ба ҳамин ритсепт шумода нишон додистам баъд буромадагия ҳозир ҳар хела мардум ритсептоша дигаргун кардагия тухм меандозанд шир меандозанд ин ман ҳамун ритсепти пеши нақатӣ кардам мемонем дар ҷои гармӣ 2 соат пас мерасад ва ҳамроҳ мекунем зелен гашнич пиёз укроп майда реза мекунем анами хел паприкаи тезак камтар кардам ҳам паприкаи ширинак ҳамроҳ мекунем таъмаш камтар тезак бия бо хубай баъд бо мемонем бо мераса зирбаки пилмент тайёр кардистам шӯрбоша амихел ҳамаша сирх кардам приправа андохтам томат намак обша ҳозир меандозам баъд чагалдакҳоро мепазам
баъди пухтани чагалдак баъд пилменуро мепечонам, пилменуи дастӣ мекунам духтаро. раҳмати калон дӯстони азизи ман барои дастгириҳотон, барои комментҳои бениҳоят хуб ки заҳмат кашида менависен. ҳазор раҳмати калон ки қадр мекунед. шумо ки қадр карден ман ҳамихел мотиватсия гирифта боз наворҳои беҳтарин барои шумо пешкаш мекунам. ҳазор раҳмат барои дастгириҳо. лайкро фаромӯш накунен. ҳамаи наворҳоро дастгирӣ кунен, лайкҳоро монен. чанд қадаре ки қадр мекунен лайки шумо мада дар корай барои паҳн шудани видео ки як зани дигар мебина аз ҳамин бекор шиштану аз ҳар видеоҳои ҳархела тамошо кардана як ритсепт, як дигаргунӣ барои зиндагӣ меша, барои фарзандошон мепазанд бо ритсептҳои мо. барои ҳамин лайки шумо дар корай ки видеои мо гарчанде паҳн шава ҳамин қадар пешравӣ мешава. саломат бошен барои дастгириҳотон. алоби чагалдака баланд намемонем духтаро. агар баланд монден дарунаш хом мебиёя, хамир мемона. агар ки пасти бад карден бисёри бад руған мекаша. барои ҳамин алобша миёна мемонем. иҷода пилменуро тез печондам, дигар навор накардам ки барои чагалдак пухтеста будам. худаш ҳамин чагалдак чӣ хеле дастат хамирда ҳар як боруш ма дастма мешум духтаро. барое ки кафгира меқапем, барои гирифтани чагалдак дасто хамиролуд хеле неудоб наомада. ҳамин ҳисоб тез пилменуро печондам, дигар уҷаша навор накардам. тарзи пилменпечонӣ бисёре дар канали ма шӯрбош да ҳамроҳ кардаму чагалдакҳоро пухта гирифтам. то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳ бошен. худованд нигаҳбони ҳар яки мо бошад.